салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайр бошад. духтарако бозам дар мағозаи Мичкона қарор дорем. Анам хеле жикечако барои мактаб омадай синфҳои 9, 10, 11 хондааш 80 мешавад. Нархш да ҳама ҷо 200 сомон, дар иҷо турецкий духтаро нархш 150 гуфтена? 150 сомон бо арзон мекунанд, дастсафка доранд, суроға бозори Корвон, даҳум дарвоза, магазинои шишагӣ. Сею магазин меша. Касе ки бо нафаҳмид суроғара бо рақамҳои савдогарам мемонам. Маълумоти бештара духтаро 5 моделаю рангаш қариб 8-10 та ранга диден духтаро. Ҳамаш хушрӯан, лекин хеле качество бисёртар хушрӯ мешуи ягончи намеша. Чи ранга кифора дорад духтарако? Беқай шама дате. Май қаниш хушрӯ нишонтем. Мана. Диден аҷоиб фасон. Ина бо пуштош қати. Ба ё духтаро хеле патушки намекунад, ягончи намеша да хулоса. Качество самое главное, ҳама ҷуда роли асосиро бозӣ мекунад. Ёра качествошон хушрӯ духтаро. Нархшон нархи дастраси 150 сомон мегам, бо арзон мекунанд. Чуне ки гуфтам рақамҳои савдогар дар рӯи экран маълумоти бештара ай хачо мегиранд духтарако.